салом алейкум бародарон, салом алейкум тамошобинон. Бародарон, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад. Як проекти хонаи 11 ба 9 се ҳуҷрага, чунки ки дидем бо санги кӯҳӣ кладка кардагиай. Кладкашам беҳтарин омадагиай, чоткай. Ана и экономичный вариантай. 6 рез санг рафтагиай амида. Общий фундамент 59 пагони метрай. Баландиш 70 ва паҳмиш 50. Кладка кардагиан 6 рез санқати буд шидагиай. Экономичный вариант дар рӯи ами ки 6 рез санқати буд шидагиай, як рез санги ами ана 320 сомон. Ноҳияи дустида ки хона стройка рафтестай. Дар ноҳияи дустӣ як рез санга 320 сомонӣ оварда то хоната то ҳамон ҷои корта мефуроранд. Як резуш 320 сомонӣ 59 пагони метрай, 6 рез санг рафтагиай. Ана пули устопули бародаро як пагони метри ҳамира 25 сомонӣ рехтагиан. 59 пагони метр 1475 сомон суми устопули шидагиай. Ана хонае ки дидесен аи пара меҳмонхонай. Дарозиш 8 метрай, дурун тоза ва баруш 3 метр. Ана инаи ду хонае ки аи параи меҳмонхонан ё 5 ба 3 шидагиан. Тоза дурунаш. Ана у парада якта калидори 240 ба 6. Шунидесен кладкаи сангам беҳтарин омадагиай. Общий расходи ҳами фундамент бародаро сангуш 1920 сомон шидагиай, 6 резуш. Ана устопули 1475 сомон. Дар ҷамъ 3395 сомон дар ҳами фундамент расход шидагиай. 3395 сомонда уже фундамент полни буд шидагиай. Анаку бо касоне ки мисол мехоҳанд болои ҳами мисол 20 сантиметр заливат кунӣ, бо беҳтарин мешавад. нози арматур овардагиан ё заливат карданиян. 20 сантиметр ай болош бо заливат мекунӣ, фундамент 90 мешавад, ҳам ба қуввати хушрӯ меояд. санги кӯҳӣ ҳамиш хубае ки мисол намӣ ё шӯрира намегзаронад дар стена. хела мисол хела сол бо ҳамон хона мебарад. як бор дигар гирдаш то мехӯрем бинем чӣ хел фасон омадагиай. ана арматуро бародаро, ина арматурои ки барои заливат овардагиан арматури даҳакай, даҳак размераш 22 сомон, якта 6 метраш. Арматури даҳак, тоза даҳакай 22 сомон, як 6 метрашай. ҳаминҷа ду рад партои болои ҳамида заливат кунӣ, бо беҳтарин фундамент мешавад. ана ин буд бародаро видеои имрӯзамон. дар канал подписатсия кунед, видеои моро дастгирӣ кунед. иншоалло видеои беҳтарина пешкаш мекунем ва давоми ҳамин стройкаро бо шумода ҳамаша сёмкака мепартоем.